Mana паради 75 солаги mana Победа дар шаҳри Москва. Mana дар 9 май парад ба як танка вайрон шуд, дар гирифт танка гуҷош. Mana тамошо кунед то. Ҳама дуд бурома. Mana гуҷош сехт кунад. Парад 9 май ба. Ғафор чо карин танкая? Я танка дар гирифт. Mana аз сабаби пожар ҳама техникаҳои ба ин истодан. Mana тамошо кунед то. Абдул чо кари ҳамаи истодан? Яташ дар гирифт барои ҳавай ми? Ранги ҳами Ғафор кадом шухуш будайда.